Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хуш омадем бори дигар. Чӣ хеле ки медонен маълумай шабакаи қадамшои Соифай ранги ҳарвақта қисса дорем ки бо пешкаши шумо мегардонем. Қиссаи беҳтаринай ине ки гуфтиам мо одамо пешаи видеора сар кардан граница нестай, ине ки пешакӣ бугум граница нестай, ягон автобус бор мебарем, ягон чи нестай. Просто як хоҳиши ман ҳай ки дар поини ҳамин видео силкаи канали навма мемонам. дар ҳамин канали ман подписатсия кунед. мо барои сумшида граница реклама намекунем, 1xb реклама намекунем, мо ягон каналҳои дигара дар мобайни видеомон реклама намекунем. Просто ҳамин як видеомда ҳамин канали навмда ядро омада дастгирӣ кунен, подписатсия кунен. раҳмат барои дастгиритон. Саломат бошен, обод бошен. инак мегзарем ба қисми қиссаи беҳтарин. лайкай хотир набурорен, ҳатман дар видео лайк гузорен, то ки мо фаҳмем ки дар чанд кас маъқул шид видео, дар чанд кас маъқул нашид. номи қисса чунин: занамро ҳазор буса кунам ҳам. занам духтари хеле зебост, ғайр аз ҳусну ҷамоли беҳамто худованд ба ӯ ҳунарҳои зиёде низ додааст. дузандаю пазандаи хуб аст, дар масъалаи тозагиам камбудӣ надорад. вале зиндагиам онро як сол мешавад, ҳанӯз ҳам ӯ аз ман шарм медорад ва муносибатҳои занушӯӣ хеле суст аст. ҳамарӯза ва ҳатто ҳар шаб бо овардани мисолҳои гуногун ӯро намёг медиҳам, то одам шавад, аммо гӯё як деворро гуфта бошам. мисли гов аст, дар бистар агар ҳазор бусаш кунӣ ҳам як маротиба ҷавоб намегӯяд, яъне як бусад намекунад. дидам ки ӯ фаъол намешавад ва маро розӣ намекунад. як фитаи кинояро пеши рӯяш овардам ки аз аввал то охираш муносибатҳои шаҳвонӣ дорад, аммо ин ҳам ба ӯ дарс нашуд. агар хобаш барад 10 то шата ҳам зани аз хоб бедор намешавад. ростии гап, ӯро модарам бароям арӯз кардааст, вагарне як рӯз ҳам дар хона роҳаш намедиҳам. ҳарчанд кӯшиш мекунам ки ба ӯ сустиашро чашм пӯшам, вале намешавад. қариб ҳар рӯз модарамро таъна мекунам ки як танбалро бароям зан кардааст. агар ӯро пайдо намекарданду ду поро ба як мӯза намеандохтанд, духтари дӯстдоштаамро ба занӣ мегирифтаму ва як умр хӯрда мегаштам. ӯ маро чунон дӯст медошт ки дар як лаҳза мехӯрдам худамро. писанд ҳам буд, аммо модарам ба вай хонадор шуданамро рад кард. набошад тамоми умр кайфу сафо карда мегаштам. акнун ба ҷуз тоқат кардан чораи дигаре надорам. ё ӯро ҷавоб диҳам, аз шумо хоҳиш мекунам ба ман маслиҳат диҳед. бо эҳтиром, Мунис, як шунавандаи шумо. ташаккури зиёд ки видеоро то охирша тамошо кардем. як шунавандаи мо будай, Мунис. ҷоша нанавистай, кадом ноя, кадом шаҳр нависондагӣ нестай. марҳамат, шунавандагони шабакаи мо, фикрихтона дар комментария бинависен. бахшиш мепарсам барои записеш ки записеш камтарак камбудӣ дорем. камбудимон ияе ки микрофон надорем барои запис кардан. ҳозирашта иншоалло ки кӯшиш мекунем беҳтару хубтар шавад. лайк ҳаётон набурорен, обуна шидагӣ набошен, обуна шен, ҳатман лайка бимонен. аммо описани видеода силкаи канали нави ма ҳай, амуро ҳам як хабар бигирен. раҳмат барои дастгиритон.